салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдоро истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Шахсоне ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, ссилкае ки дар комментария закрепит кардагиай, бодироем ба промокоди мо регистратсия кунед ва соҳиби бонус мегардед. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи қатъ гардидани парвозҳо барои дохил шудан ба Федератсияи Россия. Яъне ки вакилони давлатии Федератсияи Россия пешниҳод карданд ки парвозҳо ҳамагуна ба дохил шудани Россия қатъ карда шаванд. Яъне сабаби қатъ кардани парвозҳо барои аз беморӣ сари вақт наҷот ёфтани шаҳрвандои дохилии кишвари худшон. Имрӯзҳо ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар статистикаи анами беморие ки айни ҳол рафтесай, айни ҳол дар як шабонарӯз ба 30,000 нафар заражони баробар шудесай дар дохили Федератсияи Россия. Ба ҳамин хотир ҳукумати Россия тасмим гирифт ки парвозҳоро барои дохил шудан ба Россия як муддати дигар қатъ бигардонад. Вале дар ин бора ҳоло ягон қарори аниқ ба имзо расидагӣ нестай. Яъне ки президенти Федератсияи Россия шахсан худаш гуфтагӣ нестай ки парвозҳо ба мисле ки дар давраи карантин як муддат барҳам хӯрдагӣ будан, аз ҳеҷ куҷо ба дохили Россия мумкин набуд парвозҳо. Анами чиз оли тасдиқ шудагӣ нест аз ҷониби президент ба имзо расидагӣ нестай, вале мутаассифона аз ҷониби вакилони давлатии Федератсияи Россия ҳамин гуна чиз ба нақша гирифтагӣ ҳастанд. ва ногуфта намона ки ҳамин гуфту шунид оиди қатъ кардани парвозҳо ҳангоме ки оғоз шуд аз тарафи вакилони давлатии Россия, аллакай Федератсияи Россия парвозҳои худша бо Лондон барҳам дод. Яъне ки айни ҳол танҳо ба Лондон парвозҳо дигар нашидестанд ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз соли нав аниқ мешавад ки бо чӣ гап мешавад. Оё парвозҳои чартерӣ муқаррар мекунанд ё ки парвозҳоро баста мекунанд баъд аз соли нав аниқ мешавад. айни ҳол то соли нав рейсҳои чартерӣ муқаррар шудагианд ва идома дода истоданд. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Як кас нависта ки админ бародар, ман шуморо ҳурмат мекунам, лекин медонед ки соли нав аз мо нест. Мо мусалмонем, мисли мусалмон зиндагӣ кунем. Як мисол, агар духтур кай духтур ҳисоб мешавад, кай ки духтурӣ кунад, раҳмат барои туғрӣ қабул карданад. Бародари азиз, ман нафаҳмидам ки ту дар чӣ маврид соли нав дар иҷа мисол овардай. ҳоло он ки мо ягон навор дар бораи соли нав накардем ё ки дар бораи ҳамин чиз ягон сухан нагуфтем умуман дар барномаҳо ки соли нав аз моҳа ё ки дигар чизҳо. Манам тарафдори ҳамиам ки соли нав аз мо нестам. Иброҳим навистай: илтимос як барномаи оддӣ оиди маскун ба манзили истиқоматӣ баромад кун. Сорбон ин як зани 63 сола мебошад. Ба қарибӣ ба нисбати вай парвандаи ҷиноятӣ мекушанд. маро дастгирӣ кунед. Ман келинамро дар ҷое ки келин кардем хонаш додестам, не ки ин келин ба роҳи мана хона хар мегӯяд. суд ба манфиати ӯ ҳал карда истодааст. дастгирии шумо ва дар иҷа рақамҳои телефонша навистай. агар айни ҳол ҳамин навора тамошо кардаиста бошед, дар ин ҳолат шуморо ҳам ваколатҳои хитона доред, яъне ки ҳақ ва ҳуқуқи хитона доред ки ба суд муроҷиат кунед ва ҳалномаи суд агар биромадагӣ набоша ё агар биромадагирам боша, метавонед ки шумо аз сари нав ариза бинависед ва дасткашӣ кунед аз харидани хонаи истиқоматӣ барои келинтон. ва агар ки ҳалнома биромадагӣ набоша, шуморо бояд ба хитон як адвокат бигиред ки ҳозир шумо гуфтаистед суд танҳо ба манфиати ӯ кора ҳал кардастед ва шумо ба хитон як адвокат мегиред, ҳолати кора ба адвокатон мефаҳмонед тоист ва баъдан адвокати шумо ба манфиати кори шумо аз назари қонун кор мекунад. яъне ки вазъияти зиндагии шуморо ба назар мегираву баъдан кора пеш мебарад. баъд дар ин ҳолат суд метавонад ки ҳалномаи дигар бубурад. Сим Р навистай: сорбон брат паспортҳои тоҷикиро мемонанд браванд ба Россия ва чӣ справка дар корай?
шаҳрванди тоҷикистон боша, агар ягон асос доштагӣ набоша, вай наметавона ки ба Россия интиқол биёва ва бе ягон ҳуҷҷат мақсад рафта наметавонад. Бе ҳуҷҷат, бе гражданства, бе вид на жительства дар асосе рафта метавона ки вай ягон бемор боша, агар дар ҳақиқат барои табобат кардани бемории худаш метавона ки ба Россия бирава. умед нависта парвозҳои доимӣ кай кушода мешаванд. Меган пас аз соли нав ҳуй мешава. Рост боша Сорбон? Бародари азиз, ихели меган қатъи гап бисёрай. баъзе шумо менависен ку мора ки мисол шумо аз пеши хитон ҳар гап мезанен, аз пеши хитон видео мекунен ё ахборот метиҳен. ана ҳамин гуна чӣ хеле ки мора фикр мекунем, мора ҳам ҳамин гуна ҳамун шахсиятҳоро фикр мекунем ки аз пеши хитон ҳамин гуна суханҳоро паҳн мекунанд. ҳоло он ки ихели сухан, ихели ахборот дар ягон ҷо нестае ки парвозҳо баъд аз соли нав оё кушода мешава ё ин ки не. Азам Ҳалимов нависай: акай Сорбон, ма бе документ бидим, депортатсиям кардан, ҳуй мешава ё ин ки не. ҳукумати Федератсияи Россия бояд ҳамун шаҳрвандои хориҷиеро дар як ҳолат мақсад депортатсияшона авф кунад, дар ҳолате ки вай дар ҳолати бидани Россия агар ба ҳуқуқвайронкуниҳои хурди маъмурӣ роҳ дода бошад. яъне ки ин надоштани ҳуҷҷати ту ва тӯли чандин сол бе ҳуҷҷат гаштугузор кардани ту ҳуқуқвайронкунии хурди маъмурӣ ба ҳисоб намерава. Фаридун Ҷалилов нависай: салом алайкум акай Сорбон. Акай, як савол доштум. Аз Тоҷикистон ба Россия рафта мешавад танҳо бо заграни тоҷикӣ ё ин ки не? Мутаассифона намешавад. Дар ин бора мо дар байни видео фаҳмондем алакай. Абу Муҳсин нависай: акай Сорбон, басай дурӯғгӯӣ. Бародари азиз, тирам бас ки тамошо кардани мара агани. Осмон нависай: бародарҷон, салом алайкум. Акай, як савол. ҳозир граница маҳкамай. Агар бо диплом аз Тоҷикистон переселения супорем, қабул мумкинан мо рафта метавонем Россия ё ин ки не? Ҷавоб диҳен ака раҳмат пешакӣ. Албатта ки агар қабултон кунанд, шхеле ки худат гуфтесай, агар қабул кунанд, дар ин ҳолат ба воситаи кӯчбандӣ низ асос шида метавонад ки шумо ворид ба Федератсияи Россия бигарден. Агар ки Россия карантини сахт накуна, мисли моҳҳои май ё ки июн, шхеле ки манъ кардагӣ буд, парвозҳои чартерирам набуд, мақсад ки шаҳрвандои худшам ҳатто наметавонистанд ҳамунчунин ки аз дигар давлат ба Россия дохил бишаванд. агар ҳамхели ҳолат бо нашава, албатта ки мешава бо тариқи переселения шумо вориди Россия бигардем. Ғарб нависай: салом, гап нест брат. фаҳмовуне ки нагуфти кай, кадом рӯз, кадом сол авфи муҳоҷирон мешава. мутаассифона дар уҷа рӯзи моҳу солу шоли навистагӣ нестай бародар. ин чиза сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия Имомуддин Сатторзода ба ҳукумати Россия пешниҳод кардагие ки муҳоҷирои тоҷика авф кунанд. яъне ки 257 000 муҳоҷир бо сабаби ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии хурд аз Федератсияи Россия депортатсия шудагиянд, бояд ки ҳамиёра авф кунанд. Саидов навистай: мо як моҳ пеш через Беларусия омадем, мора дастгир кунанд, чӣ мешава ака? Пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки шумо через Беларусия Россия даромадагиен, агар паспорти шумо печат задагӣ боша ки шумо сарҳада қонунӣ гузаштагиен, дар ин ҳолат ягон гап намешава. ва агар паспорти шумо печат надошта боша, дар ин ҳолат нисбати шумо парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар боша, дар поёни ҳамин видео комментарияда бинависен. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.